дар ин дарс таносубҳоро мебинем. Таносубҳо чӣ кор карда мешаванд ба бурӯи осон. Меокунем як намуди савол аст x тақсим 5 60 тақсим 20. Ин намуди саволҳоро касри нависем, баъд кор кунем. Яъне ба касри ҳам гардонда метавонем. x тақсими 5 баробар аст ба чанд? 60 тақсими 20. 60 тақсим 20. Баъди мо кор карданро медонем чихе зарбҳои друн ба дарун ё ин ки зарбҳои диагонали гӯем. зарб мекунем. яъне чӣ мешавад? x-ро бо 20, яъне 20 зарби x ва 5 зарби 60. вақте ки инро кор мекунем, инҷа 20x навишта метавонем, инҷа 300 мешавад. баъд барои x-ро ёфтам, ҳар тарафро ба 20 тақсим мекунем. 300 тақсими 20. ва агар инро кор кунем, и ба 15 баробар мешавад. яъне ҷавоби мо 15. албатта ки дар инҷо як нуқтаи асосӣ аст. пеш аз зарб кардан шумо метавонед содда кунед. албатта ки дар баъд барои зарб тақсим осонтар мешавад. яъне 60 ва 20-ро ихтисор карда метавонем. агар ман дар инҷо бо як бор нависам, x тақсими 5 баробар аст ба 60 тақсими 20. 60 ва 20 ихтисор мешавад. ба 20 ихтисор кунем, бо 3 мешавад, инҷа 1 мешавад. яъне таносуби нави ман x тақсими 5 баробар аст ба 3 тақсими 1. ва акнун зарбро агар иҷро кунем, як бора ҷавоб 15. яъне аввал сода карда, баъд зарбу тақсим кунем, осонтар мешавад. рақамҳои соддатар. акнун биёем бо як саволи камтар бо рақамҳои гуногун. дар ин касри аст, даҳӣ ҳаст. нигоҳ кунем, пес аз ин таносубро кор кардам. касри дорам ва даҳӣ дорам дар инҷо якта ва ҷавобҳое мебинам касри. яъне ман ин даҳиро бояд ба каср гардонам. ва пеш аз инро кор кардам, боз як чӣ бояд ба хотир биёрем. тақсими касрҳо чӣ хел аст? яъне агар ман ду касрро нависам, а ва б тақсими с ва д. вақте мо касрро тақсим мекунем, дуюм каср сурат ва махраҷаш ҷойашон иваз мешавад. сурат ва махраҷи дуюм каср ҷойашон иваз мешавад ва ба зарб табдил меёбад. зарб ба чӣ мешавад? яъне а тақсими б зарби д тақсими с. яъне баъд сурат бо сурат, а зарби д, махраҷ бо махраҷ зарб мекунем. баъд мо баъд медонем як ба хотир овардан дуюм аз даҳӣ ба сади чӣ мегардонем ин рақамҳоро. 0 аз номаш 0 аз 175. яъне инро ман метавонам баъди 0 менон чандта рақам мемонад, дута, яъне 75 тақсими 100 навишта метавонем. яъне инро ҳам агар ихтисор кунем ба 25, ин 3 тақсими 4. яъне ин даҳи рақамро ба касри навишта метавонем. биёем акнун саволҳоро аз нав нависем ва аз ҷиҳати касри бо як бор таносубҳоро барои кор кардан аз ҷиҳати касри нависем осонтар аст. ва баъд ҳам бо як хотиррасони дигар касрҳои рақамҳои бутун ба нодуруст гардондан чӣ хел буд? нависем. масалан 3 бутуну 1 тақсими 2 чӣ хел ба касри нодуруст мегардонем ва бо сурат махраҷ аз бутун мекунем. яъне 3-ро ба махраҷ зарб мекунем, 3 зарби 2, баъд ба сурат ҷамъ мекунем. яъне 3 зарби 2 ҷамъи 1 дар махраҷ 2. ин каср ба чӣ баробар? 7 тақсими 2. яъне 3 бутуну 1 тақсими 2 аз ҷиҳати касри нодуруст 7 тақсими 2 навишта метавонем. ва 2 бутуну 1 тақсими 2 ҳам ба касри нодуруст гардонем. чӣ мешавад? 2 зарби 2 ҷамъи 1 тақсими 2. яъне ба 5 тақсими 2 баробар мешавад. ана ҳамашро гардондем, касрҳои бо бутун ба нодуруст гардондем ва даҳиро ба каср гардондем. акнун кор кунем. таносубро кор кардан вақте ки шумо дар ин шакл мебинед саволҳо, касри нависем ҳозир. x тақсими 3 бутуни 1 тақсими ба 7 тақсими 2 баробар аст
баробар мешавад ин ба 2.1 тақсим 2 ба 5 тақсими 2 тақсими 0.75 чӣ гуфтем 3 тақсими 4 3 тақсими 4 яъне баъд инро чӣ кор карда метавонем аввал ин тарафро ҳамчун сурат ва махраҷ гардонда яъне ба ин шакл табдил дода як сурат ва як махраҷ баъд зарбҳои дарун ба дарун иҷро мекунем ин хеле рафта метавонем биёин кор кунем чӣ мешавад ин аввал якум x тақсими 7 тақсими 2 ҳозир мо гуфтем ки дар сурат ва махраҷ вақте ки тақсим мекунем сурат ва махраҷи дуюм каср ҷойашон иваз мешавад яъне ин ба x зарби 2 тақсими 7 яъне 2x тақсими 7 мешавад ин тараф 2x тақсими 7 тарафи чап ба ҳамин чи табдил мешавад 2x тақсими 7 акнун инро бинем ман чӣ дорам 5 тақсими 2 тақсим ба 3 тақсими 4 яъне сурат ва махраҷ ҷойашон иваз мешавад 5 тақсими 2 зарби 4 тақсими 3 баъд инро агар ихтисор кунем 4 ва 2 инҷа 2 мешавад ва ҷавоби охир 10 тақсими 3 яъне тарафи рост ба 10 тақсими 3 табдил ёбад. баъд чӣ кор мекунем акнун таносуби нави мо 2x тақсими 7 баробар аст ба 10 тақсими 3 баъд зарбҳои дарун ба дарун кунем агар баъд чӣ мешавад 2x-ро бо 3 яъне 2x зарби 3 7 зарби 10 яъне 6x баробари 70 аз инҷо x чида баробар мешавад 70 тақсими 6 инро ихтисор карда метавонем ин ба 35 тақсими 3 ҷавоби мо 35 тақсим лекин дар ҷавобҳо мебинем ҷавобҳо бо рақамҳои бутун аст ба рақами бутун агар гардонем 35-ро ба 3 тақсим кунем ин 11 бутун 33 мешавад баъд 2 бутун 3 ҷавоби мо ҳам мешавад яъне дар инҷо метавонистем аввал тақсимро иҷро кунем ман якбора барои нишон дадан ки таносубҳоро ба касрӣ нависем касрӣ навишта баъд ҳал кардам лекин шумо метавонед аввал ин тақсимро иҷро кунем ин тақсимро ба каср иҷро кунем баъд зарби дарун ба дарун кунем